ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако навори имрӯз аз анами намуд материалҳои қадимӣ фасони барошон паҳмай духтарако ба ҳазур куртапоча мешавад. И бу качествои фасонша и оригиналоша духтаро материалш паплинай бигем да на чорни принц на балх на чи хеле худаш алакай маълумай. Ина расветкош духтаро на дуюм расветка сеюм чорум панҷум панҷта расветка аи моделай духтаро сангдорошам ҳаста сангдорошам навор мекунам. хоҳиш мекунам духтарако сурат напурсен, сурат надорум, ай видео скриншот када дар WhatsApp партен закастона қабул када доставка равон мекунем. Ина духтаро ни вариантуш аста 650 сомон сангдорош ишам аҷоибот хушрӯи бадай мана диден бардови ина кабути электрик ишам аҷоиб фасон духтаро серишам хушрӯвак будай. ина сиёҳу малина ишам беҳад фасон. ина малина худаш глои зинда дизайнери сангошон беҳад хушрӯзадаги ина салатви ина коричневи малина буд сангошон сурхак. хоҳишмандо хоҳиш мекунам фақат WhatsApp қати кор мекунем. нашоти доставка метавонед дар WhatsApp-и рӯи экран буда нависен. доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон дорем.